افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. салом бачаҳои азиз, имрӯз шумо афсонаи чоҳкан зери чоҳро гӯш мекунед. буд набуд, рӯбоҳи ҳушёру айёре буд. як замон шикори ӯ барор нагирифту ба азоби гуруснагӣ ба зур тоқат карда ин сӯ давид, он сӯ давид, вале сайде пайдо карда натавонист. рӯбоҳи айёр хаставу бемадор шуда дар пеши чоҳ назди як санги калоне нишаста беихтиёр ба чоҳ нигоҳ кард. аз таги чоҳ як думбаи сабсафеди калон ба назараш расид. рӯбоҳ зуд худро ба чоҳ андохт. сараш ба як чизи сахт заду беҳуш шуд ва пас аз чанд вақт ба худ омада дид ки чизи думба хаёл кардааш як санги сафед будааст. рӯбоҳ аз зиндагӣ умедашро кандаву оҳ кашидаву воҳ гуфта афсӯс хӯрда ба боло чашм дӯхт. ногаҳ дар лаби чоҳ сояи ҷондоре пайдо шуд. баъд нолаи шағол ба гӯшаш расид. ҳа, гуфт рӯбоҳ худ ба худ, мани зираки номдор дар ин ҷо интизори марг шуда шинаму ин шағоли аҳмақ дар рӯи олам гардад. не, ман ин хел намемонам. рӯбоҳ сари дупо хеста фарёд кард. ӯй, ӯй, ту кистӣ? чаро ғавғо бардошта намегузорӣ ки як бечора бозёфташро бемалол хӯрда шинад? ҳа, рӯбоҳ, ту онҷо чӣ кор мекунӣ? пурсид шағол ба даруни чоҳ нигоҳ карда. магар намебинӣ ки фукамро ба санг молида думбаи гӯсфанд хӯрда истодам? шағол ба зери чоҳ чашм дӯхт. дар назараш чизи мисли думба ҷилва кард. рӯбоҳ, гуфт шағол зорӣ карда, аз он думба ба ман камакак намедиҳӣ? дуо мекунам ки умрат дароз шаваду ризқат фаровон. хайр, майлаш, то сухани ту бар ин дӯст шикастан гардани шайтон шиканад, гуфт рӯбоҳ. ин думба ба ҳардуямон бас. фуромада хӯрдан гир. шағоли гурусна шитобон худро ба чоҳ андохту сараш ба санг зада беҳуш шуд. рӯбоҳ қаҳ-қаҳ зада ба ҳоли шағол хандид. хандаи баланди ӯ ба гӯши шере расид ки ҳамон замон наздикиҳо мегузашт. ин рӯбоҳ куҷо бошад? чаро ин хел хандида истодааст? гуфта шер ба лаби чоҳ омад. ба сари ман ин хел рӯзи сахт омадасту ин шер дар рӯи олам кайфу сафо карда гаштааст. сӯроби шерро дида аз дил гузаронид рӯбоҳ. дуруд, эй шоҳи ҷонварон, гуфт рӯбоҳу сарашро боло кард. хайрият ки худатон омадед. ман барои шумо як думбаи калон руст карда монда будаму имрӯз хостам ба пешатон бароям. лекин ин думба он қадар калон аст ки ҳарчанд зӯр занам аз ҷояш ҷунбонида наметавонам. шағолро ба ёрӣ даъват кардам. зӯри ҳардуямон ҳам нарасида истодааст. шер ба таги чоҳ нигоҳ карда як чизи калони думба монандро дид. вай хурсанд шуд. хайр, ман худам гирифта меравам,
гуфта худро ба чоҳ партофт. аммо ин дафъа ба рӯбо хандидан аз фиреб доданаш муяссар нашуд, зеро шери фиребхӯрда бо ҷуссаи калону вазнини худ ӯро ба чақу мачақ кард. инак бачаҳои азиз, афсонаамон ба поён расид. ба ҳамаи шумоён خوبی خوش را تمنا داریم تا وخوری آینده. افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. خوابتون شیرین برام